ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бардорон. видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонем ки дар номерои имо ватсап рӯй кунен ё ки бо мо тамос гирем. мо дар видеои оянда хонаҳотона реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонию 44 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видеонавори моро дар имо ва дар ватсаптон падилиса кунем бардорон. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. айно хонаҳои арзон бо хабар шавен рафтем. якум замини фурӯшӣ. якум замини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи нуробод дар райони навда қарор дорад. обшим 8 сотиқ замин ҳастае. дар хона фундаментош бо якта ошхона ҳамомушкати рехтагӣ ҳастае ки дар инҷа об свет ҳастае. фундаментош бо сохтмони замонавӣ рехтагӣ ҳастае, яъне ки фундаментош мустаҳкам ҳастае. баън шуда арматурам ҳастае ки замонавӣ хона проект ҳастае. далиша хитон мекунем дӯстони азиз. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки қатиш бо якта дига мошини ваз 2106 ҳастае ки иша падарка метиҳанд. дар мобайни ҳамин 100 000 сомон ҳамин мошинам қатиш ҳисоб мехӯрад дӯстони азиз. кадомтон агар мехарем бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои расияшон ҳаста имо ватсап дорам ва соли мошина 1979 ҳуҷҷатошам 100%. 4 диска дорад, 4 балони нав. мошин как надай на мошинай қатъи ҳамин замину ҳамин мошин обши 100 000 сомон. кадомтон агар харидена бошед рақамҳои яка дар поёни видео метавонед маълумоти 100%ша гирен. агар шумо дошта бошед ҳамин хеле мошини хона, замин, квартира барои реклама, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, реклама мемонем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии дӯстон қарор дорад дар ноҳияи восеъ дар деҳаи аралда қарор дорад. обшим 12 сотиқ замин ҳаста ки 5 дар хона кардагӣ ҳаста, коробка ҳаста, якта ошхона, якта ҳамом, якта калидор дар даруншам ҳаста. якта дига меҳмонхона айбаршае ки дар мобайнош навес дорад ки барои таги мошин мондан беҳтарин ҳаста дӯстони азиз. об свет дорад. дар қарибиш мактаб, балниса, мағоза ҳамин хел чизо ҳастае. фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳои тоҷикистоншон ҳастае кор мекунанд ва рақамҳои россияшонда имо ватсап доранд ки кадомтон агар харидор бошед арзон када метиҳанд. марҳамат, дигар маълумоти 100% дӯстон хитон гирем. сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар хушманзар мешавад поёни заривосток. обшим 6 сотиқ замин ҳаста. 4 дар хона дорад ки ремонт дорад хонаҳо. 2 подвал дорад, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона ҳамомшон дар дарони хона кардагӣ ҳаста ки хона бо ғӯшти пухта бардоштагӣ ҳаста. углошкати бо сементкати, яъне ки мобайни шуда арматур мустаҳкам кардагӣ ҳаста бардорон. дар инҷа оби чашма ҳаста ва оби каналам наздик ҳаста. обш бепроблема свет ҳаста ва якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад. ду тарафи хона маҳкам ҳаста. сирочна фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомтон агар бародаро харидор бошед рақамошон дар поёни видео имо ватсап ҳам доранд, метавонед ки дигар маълумотша гирен ай худчон. агар шумо дошта бошед ҳамхали хонаи фурӯшӣ, квартира, замин ё ки ягон мошин, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мемонем. чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар ноҳияи файзобод дар ҷамоати меҳробод мешавад. посёлкаи нав мешавад дӯстони азиз. обшим 8 сотиқ замин ҳаста. 4 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳамомшон дар дурунш ҳаста ки об свет дорад. даврӯзаи навзадага гирди хона маҳкам ҳаста дӯстони азиз. калидоруш ҳамаш полни худ шкатуршам кардагӣ ҳаста. хонаи дуюм этажам проекташ ҳаста. лестнисаш уже рехтагӣ ҳаста. агар хоҳен хитон мекунед дӯстони азиз. даврӯза парӯза ҳамаш 100% об светош бепроблема. сабаби хонара фурӯхтанаш мега қарзор ҳаста мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. яъдо одам нарх кардесай не ки нархошон тоғри нагирифта дӯстони азиз. кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поёни видео нархаш 160 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. марҳамат, дигар маълумотша гирем. панҷум квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ ҳастаи бардорам қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дӯстони азиз дар сеюм микрорайон ҳастай. Ду хонага квартира ҳастай ки се ошонаш кардагӣ ҳастанд. Дар якум ошона қарор дорад 64 квадрати метрай. Обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммон, термиз, кондитсионер бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш ҳастай. Дигар маълумоти 100% мегирем варда дар наздикиш мағоза ҳамин хел садик ҳама чиз ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. Кадомтон агар харидор бошед рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумоти 100% гирен. Аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имо ватсаптон падилса кунен. Чӣ хонае ки дар кора дар комментария нависед, мо ҷудо карда дар видео оянда мемонем. бардорони азиз, шумо метавонед ки квартира, замин, хона, мошинотона дар ватсап суратоша раво кунед ё дар имо дар видео оянда реклама мемонем. шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бардорони азиз қарор дорад дар шаҳри Панҷакен дӯстони азиз дар деҳоти ҷамоати Хамир Тепа гуфтаги ҳамихел маълумот. Обшим 6 сотиқ замин ҳастай, 14 хона андохтагӣ ҳастаги хона коробка ҳастай, якта калидор пешаш долон яъне ки навес кардагӣ ҳастай, якта меҳмонхона дорад, ошхона ҳаммомшам дар дарунаш ҳастай. гирди хона маҳкама дӯстони азиз рӯи ҳавлишда як тараф шебен рехтагӣ ҳастай. об светшам бе ягон камбудия хай дигар маълумотшам мегирен. бо амборхона ҳам дар берун, ҳоҷатхонашам дар берун бо кардагӣ ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад дӯстони азиз. агар кадомитон харидор бошед рақамошон дар поини видео метавонед ки маълумоти 100% айхчон гирен. мо бошад навора давом медиҳем то охираш тамошо кунем. ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ мудсони дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар пойтахт дар райони Сино мешавад. 84 микрорайонда қарор дорад ки лаби раҳ дай. як хонага квартира ҳастай дар дуюм ошона қарор дорад 30 квадрати метрай. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон, лестница тоза ҳастай дӯстони азиз. дар наздикиш салон, мактаб, мағоза, масҷид, ринок, бозор ҳамихел чизо ҳастай ки ҷош ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ ки бо савдо мешавад. кадоми харидори аниқ бошад квартира рафта ай пеш бинем бардорони азиз бо савдо мекунем гуфтагиай. марҳамат хай дигар маълумоти пураша гирен. мо бошад навора давом медиҳем. ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигии дӯстон қарор дорад дар ноҳияи муъминобод қарор дорад. кӯчаи Темуршоҳ Раҳим гуфтагӣ ҳастай бардорони азиз. 6 сотиқ замин ҳастай ки ду тарафаш маҳкам ҳастай, як камаз дига санг дорад. дар инҷа об сфед ҳастай, одамо бошад давоно зиндагӣ кардастанд ки дар инҷа пачти замин нестай. ҳамин ака хай дар инҷа худаш хона мекардай, сум дар кор шудай, хона накарда заминша мефурӯшад. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. ҳуҷҷатҳои замин 100% мегӯяд тайёрай, фақат мегирӣ хоната сар мекунӣ. марҳамат бардорони азиз, агар кадомтон да ай ҳамин територия замин дар кор бошед на варианти хуб метавонед ки арзон карда харинша. марҳамат. мегзарем бар наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Юсуф Вафо гуфтаги 84-да. ҳамин хеле маълумот хай кадомтон агар дар кор бошад дигар маълумотшо айхчон мегирен ки узр ки ҳамин қа маълумот фаҳмондагӣ ҳастанд. як хонага квартира ҳастай дар 4 ошона қарор дорад 32 квадрати метрай. ремонти беҳтарин кардагӣ дӯстон. об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термикс ҳамаш ҳастай. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастай дӯстони азиз ки намедонам бо баъзе чизҳош фурӯхта мешавад ки маълумот додагӣ нестанд. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо ҳамаш ҳастай. кадомтон агар харидор бошед рақамошо дар поини видео метавонед дигар маълумоти 100% гирен. марҳамат. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар Қурғонтепа мешавад. пеши балинсаи Қараболо бардорони азиз дар заминои навшуда қарор дорад. обшум 3 сотиқ замин аст ки дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, якта баня, ҳаммом, кухни дар дарун шуда ки хона беҳтарин ремонт дорад. гирдош маҳкам ҳастай.
бо оби свети паст яъне таъмин ҳаст. дӯстони азиз, айни ҳол дар хона як кас зиндагӣ намекунад, ай хонара духтагӣ як кас зиндагӣ накардеста, сум дар кора мега, ба ҳамин хотир мефурӯшем. фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ҷош ҷои беҳтарина мега соҳибшон, яъне ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ 100% тайёра ва якчанда дарахтори мевадиҳандаи навниҳол шинодагӣ ҳастай. марҳамат дӯстон, агар шумо харидор бошед метавонед ки дигар маълумоти 100%-аш айхчон гиред. 11 квартираи фурӯшӣ. 11 квартираи фурӯшии бародарон қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 13 микрорайон аст. Як хонага квартира аст дар 6 ошина қарор дорад, 40 квадратни метре ки об свет дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст. тёпли пол дорад. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ҷошам ҷои нағза, ремонтшам беҳтарин кардагӣ аст. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқ бошад, хона бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. кадомтон агар харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем. бародарон, агар шумо ҳам дошта бошед квартира, замин, хона ё ягон чизи дигар, дар номерои имо ватсап рӯй кунед, мо ин ҳамин реклама мемонем. 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленский район мешавад. аниқтар район маълумот шуд рӯдагӣ нестанд дар кадом территория. обшим 3 сотиқ замин аст. 3 дар хона дорад ки 2 подвал, 1 балкон ҳаст ки дар дохили хона ҳаммом, ошхона ҳамаш духтагӣ ҳаст ки ҷои подвалш уже ремонт кардагӣ аст, тайёра. агар ки хоҳед дар инҷа зиндагӣ карда мешавад. мега даруни хонаҳо 4x3, 8x3 ҳамин хел чизо ҳаст ки верандам дорад. верандаш 3/2 аст. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. яъне ки хона болош коробка аст, бо семаблокати бардоштагӣ ҳаст, об светшам ҳаст. агар ки шумо харидор бошед, рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумоти 100%-аша гиред. бародарони азиз, чӣ хонае ки ба шумо дар кора, дар комментари нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо метавонед ки хонаҳои фурӯштона дар номерои имо ватсап рӯй кунед. ин буд 12 эълони мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.